ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. боз хитоби ман ба чоплусҳо. бисёри чоплусҳо нависта истоданд ки шумо мехоҳед соли 92 кунед. акнун шумо маро хуб гӯш кунед. шумо бесаводҳо, шумо ба хотири нафси ҳароматон фурӯхта шудаҳо, мо соли 92ро зиндагиашро барои шумо бармегардонем, на ин ки худи соли 92ро. акнун шумо бесаводҳо, шумо чоплусҳо, шумо лесакҳо маро хуб гӯш кунед. ҳамн аксарияти шумо таваллудатон 1998, 1995, 1996, 2000, 2005 ан ҳами хел ҳастед. вақт аз оне соли 92 буд, шумо дар ин дунё вуҷуд надоштед. вуҷуд шумо соли 92 гуфта чиро дар назар доред? шуморо фиреб карданд, шуморо тақал карданд, шуморо ахмақ карданд, худошон қаҳрамони миллати тоҷик шумориданд, қотилҳо. шумо бояд ҳама гапа фаҳмеду баъд соли 92 гӯед. соли 92 бояд падаротон, бояд модаротон биромда гӯянд. акнун ман чӣ мехоҳам ки соли 92 гуфтам бояд мо зиндагии соли 92ро баргардонем. акнун мана хуб гӯш кунед, шумо модар ба хатоҳои кӯдакҳои динангӣ. соли 1992-93 дар тоҷикистон ҷанг буд. ин ҷангро барпо кард бо тиру тӯпи бегонаҳо эмомалӣ шарипович раҳмонов. вақт аз оне ки соли 92-93 ҷанг буд, тоҷикистон барқ дошт, тоҷикистон газ дошт, тоҷикистон 24 соат барқ дошт. тоҷикистон мардумаш он вақти ҷанг ба гурусна буданд. он вақт ба гурусна буданд, яъне орду ҳам хурду хӯрок камчин буд, вале нангу номус доштанд. модару хоҳари тоҷик он сол бо ҳамсояаш гап намезад. вақт аз оне ки осақолӣ меомаданд, ман намедонам тарафҳои шумо бо чӣ мегӯянд, вақт аз оне ки духтари он киса келӣ мекунанд, осақолӣ мегӯянд, яъне бахшиш падару модари ҳамун домод ба хонаи келин мебиёянд, хостгорӣ мекунанд ки мо мехоҳем ки духтари шумои келин кунем. ин номаш, ин дар тарафҳои мо осақолӣ мегӯянд инро. ман тарафҳои шумо намедонам, тарафи душанбе, мисол тарафи данғараю, тарафи хуҷанду, ман намедонам ин чӣ бошад бо лафзи шумо. тарафи мо осақолӣ мегӯянд. он вақт ба он соли 92, 93, 94, 95 вақт аз оне ки осақолӣ меомаданд ки духтари шумои мо мехоҳем ки ба писара мо диҳем, он вақт духтари мардак шарм мекард барои шавҳар баромадан. бо ҳамсояаш гап намезад он соли замон ба. акнун он вақт ма мардум гурусна буданд. дили гурусна нангу номуси хоҳару модару духтарашро ҳифз карда ҳимоят мекарданд. он вақт 24 соат барқ доштанд. фақат шумо менолем ки соли 92-93 гуруснагӣ буд. ман намедонам ин гапа кӣ хондааст. аз гӯши шумо ман ҳайронам. фақат анамин ба хотири нафси бадатон. шумо на фақат барои хӯрдану рафта ҳоҷатхона ба шитама падару модаратон таваллуд кардааст ки соли 92 ҷанг буд, гуруснагӣ буд, яъне ҳози сери пурӣ аст, ҳози шикамамо сер аст. мисол шумо чӣ мехоҳед? ту ҳози шикамат сер, ҳаромзоди беномус. ин шиками сери ту ба кӣ лозим ки дасти раҳмонов дар дурни изори модару хоҳару духтарат аст ки бировара ҳамашона кунҷунбонию рақсу бозӣ доранд. соли 92 мардак гурусна буд, алоби чашмаш занашу духтарашу хоҳараша меларзонд ки ҳад дошт ки бо як нохалаф, бо як ҳамсоя духтараш гап занаду духтараш гап партояд. ҳози шиками сери ту ҳаромӣ ба кӣ дар кор? ту на нанг дорӣ, на номус дорӣ. ту як даюси беномуси ҳаромзода ҳастӣ ки шикамат сер. ҳамин соли сери пурӣ ту ба дунё омадагӣ гӯё худа ту соли 92 гуруснагӣ будааст. шиками сери ту ба ҳеҷ чӣ ба кор намеравад. хоҳарата даюз кард, модарата даюз кард, духтарата даюз кард, апата даюз кард.
буд ҳамаи кунҷумбону рақсу бозию девонагӣ кард. Ту мебуроӣ ҳаму фалони очет ғалтидаги дина соли 92 мегӯӣ. алло лаънатат кунад ҳаромзоди беномуси бешараф. мо бори дигар такрор мекунам, соли 92 мо намехоҳем 92-93 Чхелек Раҳмонов қатл кард, вале бар зидди мо касе биромад ва мо безарар ва несту нобуд мегардонем иншоаллоҳ раҳмон. мо мехоҳем ки соли 92-ро зиндагие ки мардум доштанд, ба иффат буданд, ба номус буданд, ба ҷуръат буданд, шери аллоҳ буданд, ҳатто хоҳаро шарм мекарданд ки ба шавҳар бароянд, он рӯзҳоро мо бармегардонем. инро фаромӯш накунед. хоялесҳои даюсҳои беномусҳои бешарафҳои ба хотири нафсатон фурӯхташудаиҳо, инро фаромӯш накунед. алло лаънататон кунад. ҳамватанони азиз, умед дорам фаҳмидем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.